Assalomu alaykum do'stoni aziz. Xush omaded ba kanali Abzor 07. Навори имрӯзаи мо дар бораи 3-4 бизнес мешавад. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Мо қариб 1 сол зиёд шуд дар бораи истиҳсоли пеноблок гап зада будем. Ҳамон вақт касоне ки ҳамон вақт ҳамин аппаратҳо гирифта сар кардагӣ буд, имрӯз омада ҳамоно соҳиби мошин, соҳиби хона, соҳиби кор шуд ва беғарзи вай чанд одам, яъни одам гирифта чанд одама соҳиби кор кард. Яъни ҳозир худаш не 3-4 одам дар цехаш кор мекунад. Барои ҳавай видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед ва натарсед гапи ягон каса нагиред, ягон бизнеса сар кунед. Наворои мо ҳамаш дар бораи бизнес, дар бораи ҳамаш барои мардум фоиданок. Барои ҳавай пешакӣ яктаги лайк монед ва фикратон бошад дар комментария бинависед. Мо айни хол дар Ӯзбекистон, дар шаҳри Намангандаем. Ин ҷоя бисёр кас медонад. Акаи Зокир, худаш усто. Ассалому алайкум Зокир ака. Ҳорманг, чарчамай ҳастами? Ҳечнасиз? Баҳром ака qayerga ketdi? Ba'rom dastavkaga ketdi. Mo Gazablod ustanovkasini dastavkasiga. Hozir ko'ryapmiz, Gazablodnikini ko'paytirib tashlabsiz. Bunga talabot ko'p bo'lyaptimi? Penoblokdan ko'ra. Shundan hozir hamma zakaz mashina. Hamma zakazga qilinyapti. Birorta ortiqchasi yo'q-a? Yo'q, bir hafta 10 kun kutib turishibdi. Tayyor qilib olib. Hozir apparat Gazablodda zakaz bersa, bir hafta kutadimi? Shunaqa, 5 kun, bir haftada keladi. Penobloklarni-chi, apparatlar? Yo'q, penobloklarki bor. Bor-a? Ana, bardoro. Aka Zokir faqat hozir tayyor kardani apparatҳои Gazablok mashg'ul bo'lasiz. Hozir chiqarib dedim, inja 5 komplet hamash baroy zakaz. Yagontаш misol xoli nes. Agar shuma agar giriftani boshad, zakaz mekuned, chen ya hafta ba'd tayyor kardan medoday. Lekin apparati Penoblok hastay 2 komplekt vay tayyor, ya'ni zapasda. Baroy havay videoro bo diqqat ta oxirigacha tomosha mekunем. Men Zokir aka siz ishni qilaverasiz. Bu ish menga o'zi yod bo'lib ketdi. Ha, Gazabloklarni nimasi, qanday liniyalarni tushuntirib ko'rsatib beraman. Ko'rsataverasiz. Bo'pti. Bemalol, xo'p. Charchamang, xo'p. Mana in Gazablok meshad bardoro, ay hamin apparato, ya'ni istihsol mekunad. Aslan apparati Gazablok, ya'ni zavodskoyash arzоnash $20,000 mestad. Agar zavodskoya megiram, ya'ni hammasha در طلبی یوروپا میکنم استحصال میکنم گوید اگر باید اپاراتش زاودسکویش $20,000 ده میگیره ارزانشه بعد قیمتش گازابلوک زاودوی کلون داره نزدیکی به ما چی رفتیم تاشکند رفته بودیم اونجا همین خیلی اپارات های زاودوی گازابلوک و سیمن بلوکتی سرکار دارن هوایی گفتن که خب $28 میلیون یک заводи Gazablok. این همین استانداردهای جهان با جوابگوه. اگر هم خیلی کردنی باشد یگان تیمون کردن نمیتونیم. برای هوای ما نشون میتیم که برای خلق خودمون یعنی مردمی عادی میتواند همین کار یعنی سمادلنی اپاراتهای سمادلنی کتی سر کند همین Gazablokه. پروستا این کتی برآوردن اکن چی گویم؟ مثال اگر زاودسکویش گیرید بسیارتر میبرورید اینا کم میبرورید. اگر اینا بسیارتر میبرورم گوید باید لینیاش زیاد میکنید. یعنی من خیلی قالب در یک اپارات در یک کامپلکس اصلا 2 تا قالب هسته و 1 تا میشالکه و اینا ترمیکس گویم میشد یعنی آب گرم کرده میتید 1 تونگه. این آب گرم یعنی آب گرم کرده میتید و میشالکه با آب های کرده میتید. اینجا سمنت و قم بعد یا دو پیگمنت هسته هوای خوش میکند یا دو خیمیکات هسته سودا میگه بعد آلومینیوم پودر دارد هوای رو خوش کرده من این میشالکه با رسورش تیار میکند. وقتی که رسور تیار شد من اینجا این همین بالون کدگی بکار بنه. اینم خیلی راست بالای قالبا میبیاد. قالب در ریخته میتید یعنی ممکن 10-15 سانتی متر رسور میشد بعد وای ورم میشد تو بالا را میبیاد. وقتی که این سخت شد در درون قالبا
сахт мешавад. баъд ман ин бортоша мегираду ручной реска дорад. ба ҷои борт мана ин реска, яъни қолаб, ина гӯям шаблон ҳамина мемонаду ручной реска дорад, ручной мебурам. баъд аз як қолаб 12 яъне хеле газоблок мебурояд. шумо метавонед дар як қолаб дар як рӯз 2 бор рехта гиред мешавад. барои ҳавай 2 қолаб гиред дар як комплект 2 қолаб бошад 24 таги 48 дона дар як рӯз 48 дона газоблок мебурорен. агар шумо бисёртар ман мебурорам, коргар дорам ё ки метавонам бисёртар бибурорам гӯед, мана ин қолабҳоша алоҳида закас мекунед, яъни зиёди кати мегиред. саршавии кор да ҳамин 2 кати сар кунед басай, барое ки ҳамон боду ҳавои ҳамин кора мегиред. вақте ки ҳама чиза ёд гирифтед, баъд зиёдтар мекунед. ман чанд сехода рафтам, сехои газоблок, сехои пеноблок, аслан ҳамаш ҳамин 2 кати, мисол пеноблока 3 қолаб кати мегиранд. вақте ки 3-4 моҳ кор кард, баъд мебинед унҷа 15 та 12 та ин хеле қолабҳоша алоҳида бо мегирад, зиёдтар карда бо бисёртар мебуроранд. хуб, бардора ҳамин комплект, яъни комплекти газоблок нархаш $1700. аз ҳаминҷа то каргои Тоҷикистон, яъни каргои Тоҷикистон дар Тошкан аст. яъни дар Тошкан мошинои калон ба Тоҷикистон бор мебарад, ҳамунҷа расонда метиҳад. акун мошин ина бор мекунад, кай агар бораш пур шавад, мошинаш пур шавад, ба Тоҷикистон меравад. ба Тоҷикистон то Душанбе ё ки то Хуҷанд расонда метиҳад. раҳ пулиша хитом метиҳед, чанд суми ки бошад. мисол карго акун килоба мегирад, 1 килоша 5 сум 6 сум хитом агун договор мекунед, бурда метиҳад, складба рафта мегиред. мисол ҳамин як комплект бирояд агар 800 кило мебирояд, агар 5 суми ҳам бошад 4500 сомон ҳамин хел мешавад, 4000 сомон раҳкирош мешавад беғарзи пул, яъни худаш $1700 ва алоҳида раҳкироша ҳисоб мекунед, мумкин 4-4500 раҳкирош бошад. мегиред 220 волт кати кор мекунад. мана ин мотораш 3 киловатта 1500 оборот. намин 220 волт кати кор мекунад. шумо метавонед ҳамина сефаза кунида мешавад, яъни 380 кати кор фармояда мешавад. ва мана ин ова гарм карда метиҳад, 2 тен дорад, мана 2 тарафа тен дорад, 1,5 киловатта ва мана инҷа автомат мондагӣ. ин ова гарм карда метиҳад. барои раствор фақат оби гарм дар кор мешавад. ана акун бардоро истиҳсоли пеноблок. пештар гуфтема, ҳозир чанд сехода рафтам дар Тоҷикистон, ягонташ ба 3 та қолиб надорад. ҳамаш 10 та 12 та 15 та то 20 тара ҳам хеле қолаб кардагӣ. барое ки тезтар бибурорам, уже хавоша гирифтагӣ, чӣ хел мебуроранд, чӣ хел бирояд, зур мебурояд ва ҳамаш ба клиент ҳаст. барои ҳавай мардум пурсидестай, кадестай, шумоям сар кунед, ҳоли дер нестай. инҷа яъни дар комплекти пеноблок 3 та қолаб, қолаби яъни размери пеноблок кати газоблок як хел мешавад. яъни размериш ғавсиш 20, паҳмиш 30, баландиш 60 мешавад. 3 та қолаб ҳамин як размер ва қолабҳош инам хеле вай профилдор, яъни ҳар як стигба профил мондагие ки яъни шикамш варам нашавад. ва мана инҷа шанер мондагие, диден, мана инҷа шанер мондагие. 3 та қолаб, бочка, як сатил пена, яъни жидки мила ва пена генератор, барои латок қолаб, барои тумба қолаб ва компрессор, миксер мешавад. ҳамин ҳамаш дар ҷояш. ҳамин инҷада $900 то Тошкан ба расонда метиҳад, яъни то каргоя. карго мегиранд, Тоҷикистон мебиёранд, мумкин то 2500 раҳкирош шавад. ин акун 500 кило зиёдтар килош ва фикрам бо договор мекунед. акун хомашёша аз куҷо мегирем, ина чӣ хел тайёр мекунем гӯед, мо пештар навор карда будем дар бораи ҳамин истиҳсоли пеноблок навор кардагем.
даромада тамошо мекунед ёки дар ҳамин номеро алоқада мебароед, шумо да ҳама рецептоша мефаҳмонад. барои шумо мисол ягон ҷои мушкил надорад, асосан гипс катӣ мешавад. Гипс камтар семент ва мани жидки мила. ба ҷои ҳамин жидки мила хеле сухой порошокша истифода бареда мешавад. яъне ин бародаро бисёр кас намефаҳмад, ин алоҳида ҳисоб мешавад, дар дуруни комплект не. як қопчаш 25 кило, а як қопча то 10,000 пеноблок истеҳсол кунед мешавад. барое ки ин бисёр хуш намекунад, кам грамм хуш мекунад, барои ҳай кам расход мешавад. метавонед як қопча 10,000 пеноблок бароред. як қопчаи $100. то равон кардан раҳкирош мумкин $20 мешавад. $120 катед душанбе меравад. хоб, нархша гуфтем $900 ва ҳастаи комплекти пеноблок ин камтар бюджетни варианташ, яъне $100 арзонтар. фарқ дорад. ин хеле стикош ба профил не часпак мондаги, яъне профил монад, расход бисёртар мешавад, барои ҳар камтар қиматтар ва метавонед ин комплект истифода бареда мешавад. мо Ӯзбекистонда сехода дидем, бисёрш ҳамин истифода мебарад, барое ки ина бортоша вақти синимат кардан ба мегирад, дигар ҷо мемонад осонтар. ва шанердор гирифта намешавад, ин хеле заминда мепартояд, баъд болоша меҷиқад ва акун ҳар душам кунед мешаваду ки ба кадомаш удобни бошад ҳавая мегиред. ва метавонед бародаро ҳоли дамо ин кор модда нест, лекин мо бисёр кас мепурсанд ба ҷои криша, яъне дар криша ба ҷои лой андово мекардаги устуҳо ҳаст мегуфта мо мепурсанд. шумо агар мана ин комплектта алоҳида гиред, ҳамин кора кунеда мешавад, яъне заказ мегиред, болои криша ба раствори пеноблок, яъне раствор тайёр карда андово мекунед болои кришая. барои ин як типини генератор, компрессор, миксер, як сатил пена ва бочка. ин ҳамин $300. ин ҳамин комплект $300 мешавад. раҳкирош алоҳида. мумкин $50 шавад, мумкин $100 шавад раҳкирош. ана ва ҳастаи бародаро як комплекти дигар, ин акун 3 в 1. мана яъне бародаро бинед инҷа сета қолаб баракияй, ҳар шаштаги 1 2 3 яъне 18 блок истеҳсол кунед мешавад. ин ҳам газоблок кунед мешавад, ҳам пеноблок кунед мешавад. пеноблок аппаратиша дидем, яъне қолабаша дидем, хеле росто буд. ин ховонда, яъне мобайнда листоша унҷа ҷудо карда мондаги, бо қолаби латогишам ҳаст, қолаби тумбашам ҳаст. мана ин бошад миксер, яъне мешалка майдаш, ва мана инҷа термос, яъне об гарм карда медодаги термос. инам моторчик, яъне 220 волт кати кор мекунад. пена генератор, миксер, компрессор, ҳамаш як ҷоя бародаро $1700. $1700 ҳам пеноблок, ҳам газоблок истеҳсол кунед мешавад ва ҳамин комплектати метавонед ба ҷои лой кришода андова кунед мешавад раствори пеноблок. агар ҳамин маҳсулота, яъне раствориша чӣ хеле тайёр кардана фаҳмиданӣ бошед, дар ҳамин номеро алоқада бироед, шумода мефаҳмонад, ҳам газоблока, ҳам пеноблока рецептша метиҳад, баъзур истифода бурдан мегиред. ана бародаро, агар видеои мо маъқул шудаги бошад, як таги лайка фаромӯш накунед, сар кунед ягонташа. ина мо омадем, фаҳмондем ва меҳнати моро қадрдонӣ карда як таги лайк мемонед, мо хурсанд мешавем. дастгирии шумо пешравии мо мешавад. саломат бошед.